нишасти хабарии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки роҳбарияти кумита, намояндагони сохторҳои зертобе ва васоити ахбори омма баргузор гардид. зимни нишаст фаъолияти кумита дар давраи ҳисоботӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуда, натиҷаҳои ба дастомада дар самти татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон ва рушди соҳаи варзиш ҷамъбаст гардиданд. раиси кумита зимни баромади худ таъкид намуд ки дар дораи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаҳои давлатӣ дар соҳаи ҷавонон ва варзиш як қатор тадбирҳои муҳим амалӣ карда шуданд. аз ҷумла баргузории форумҳо, ҳамоишҳо, семинарҳо, озмунҳо ва чорабиниҳои тарбиявию маърифатӣ барои баланд бардоштани ҳисси худшиносӣ ва тандурустӣ ва фаъолгардонии ҷавонон дар ҳаёти ҷамъиятӣ ба роҳ монда шуд. дар соҳаи варзиш зикр гардид ки ҷиҳати рушди варзишии оммавӣ ва касбӣ, омодасозии захираи варзишгарони ҷавон ва баланд бардоштани сатҳи маҳорати касбии мураббиён корҳои назаррас анҷом дода шуданд. дар ин давра мусобиқаҳои варзишии ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ баргузор гардида, варзишгарони тоҷик дар онҳо фаъолона иштирок намуда ба дастовардҳои назаррас ноил шуданд. инчунин нишаст ба масъалаҳои пешгирии қонуншиканиҳо дар байни ҷавонон, тарғиби тарзи ҳаёти солим, рушди варзишии миллӣ ва ҷалби ҷавонон ба машғулиятҳои варзишӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. таъкид гардид ки ҳамкории кумита бо вазорату идораҳо, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар самти татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон боз ҳам тақвият меёбад. дар фарҷом намояндагони васоити ахбори омма вобаста ба дастгирии ҷавонони лоиқатманд, таъмини ҷойи кор, рушди инфрасохтори варзишӣ, иштироки варзишгарон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ва нақшаҳои минбаъдаи кумита саволҳо пешниҳод намуда, аз ҷониби роҳбарият ва масъулини кумита посухҳои муфассал гирифтанд.